Ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотаҷикистан. Бардоро хушомадед ба канали мо. Дар навори имрӯза якчандта мошинои ҳархела арзона мондагем. Дар навори имрӯза ҳастаи мошинои Opel Astra F, Hatchback, Sedan, Caravan ва Daewoo Nexi, Porter ва дигар намуди мошиноҳо ҳастаи ҳамашон бо нархи дастрасай. ва бардоро дастгирӣ кинед, дар канал подписатсия кинед, дар видеонаво лайкро бинонед ва дар комментария ҳатман мошинои мехосуитона номуша бинависед. Мо ҳамон намуди мошиноро наворҳоша бисёртар мекунем ва кадоме аз шумо агар мошинои фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои рӯи экраномдагӣ дар имо ё ватсап мо сурат ва маълумотша равон кунед. Мо дар намудҳои оянда пешкаш херидорӣ мекунем ва мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. Сирожна мошини фурӯшӣ бардоро Opel Sedan соли бариш 1992, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензини газай. ҳолаташ хубай, беҳтаринай утилизатсия дора, ҳуҷҷат дора, 6 моҳи дига ҳуҷҷат дора. балонош 70-80%, мошин ҳолаташ беҳтаринай, сирожна сим дар коршага, ба мин сабаб мефурӯша, мошин алиш намешава, ҳолати мошин беҳтаринай. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Деваштич, нарша 20,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро мошини хубай, ҳолаташ ҳаматарафа 100%, мошина фақат мегири ҳамини. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран занг бизанед. нархаш 20,000 сомонӣ мега, боз савдо мешавад. мошин беҳад арзонай, сирожна сим дар кӯчага, ба мин сабаб мефурӯшаша. марҳамат, занг бизанед, бихарен мошина. бардоро кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои комментариябдагӣ дар имо ё ватсап мо сурат ва маълумотша равон кунед. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. рақамҳои мо имо ватсап дар комментария бардоро. мошини фурӯшии мо бардоро Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи Sedan қарор дорад. соли бариш 1996, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин. коробка передашаш механикай ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. моторш навай, кондитсионер кор менад, 4 баллон нав. ҳолати мошин беҳтаринай, мошина фақат мегири ҳай мекунӣ, моторш маслан намехӯрад. бардоро мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалдини Балхӣ. солона ҳуҷҷат дора, утилизатсия ҳаст, ҳама ҷои мошин 100%, мошина фақат мегири ҳамини бардар. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалдини Балхӣ, нарша 45,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. барои шифову табобати дардҳои шумо ширкати дороҳои гиёҳӣ пешниҳод мекунад. самиюван барои онҳое ки лоғар ҳастанд ва мехоҳанд вазн бигиранд. M+ Epimedium гардиши хунро хуб намуда барои ҳамхобагӣ нерӯ мебахшад. малҳами пигмента барои бемориҳои псориаз ва сафедшавии пӯст. биндокс барои резонидани кирмҳои меъда ва рӯда. миноксидил барои сабзонидани мӯи сар ва риш. кремфрек барои дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ. равғани хилби барои резонидани сангҳои гурда ва табобати он. фотзорб барои кам кардани вазни зиёдатӣ. дастрас намудани доруҳо ба тамоми шаҳрҳои Россия ва ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври ройгон амалӣ мешавад. мошини аввати мо бардоро Daewoo Nexi мебошад ки соли бариш 1996, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш газ. коробка передашаш механикай ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора, балонош 50%. мошин ҳолаташ хубай, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 12,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дар ҳамин рақамош ватсап ҳам ҳастай. марҳамат, касоне ки харидоред, занг бизанед, бихаренша. мошин ҳолаташ хубай, ҳуҷҷат дора, утилизатсия ҳаст, ҳама тарафа 100%, мошин ягон камдиву расход надора, фақат мошина мегирӣ, ҳай мекунӣ. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, дар ҳамин рақамҳо ватсап ҳам дорад. занг бизанед, бихаренша.
ماشین البته ما برای خوندای پورتر یک می باشد که سال بارش 2001 سوزش ورش دیزل موتور یک نهی به توربو коробкаш механикаи балоно нав портер қарор дорад дар ноҳияи Данғара нарша 52000 сомонӣ гуфтесай. алиш ҳам мешава ба ягон Opel Astra G. утилизатсия надора, ҳуҷҷати солона надора. ҳолатиш хубай, фақат утилизатсия ва ҳуҷҷат мекунӣ. мошина дига тамом ягон расход наменӣ. марҳамат касе ки алишқ кардан ё ки ба сум марҳамат рақамош дар рӯи экран занг бизанен. бихаренша. ماشین البته ما بردارو مرسدس بنز اس کلاس می باشد که سالی بارش 1998 объем мотор 2.0 سوزش ورش بنزین گاز. коробка передачаш механикаи ва дар инҷо соҳиб гуфтааст ки ماشین در حالت بهترین قرار دارد. یگم کاندی و расход نداره. утилизатсия داره. 8 ماه دیگه حجت داره. ماشین همه جاش 100%. فقط ماشین میگیری همینی. یگم расход نداره ماشین. ماشین قرار دارد در شهر دوشنبه нарша 55000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. ва бардорам мошина касе бигира фоида мена. барои мошин ягон камдӣ надора, задагӣ пустагӣ умуман надора, ягон расход надора. 100% ҳолати мошин. мошина метавонед бирен пеш бибинен, ҳайкнен, баъд бигиренша. мошина арзон мега ба сабаби сирожна пул дар кӯшига ба мин сабаб мефурӯша. ماشین البته ما بردار Opel Astra F می باشد که در کزوفی کاروان قرار دارد. سال بارش 1995 объем мотор 1.6 سوزش ورش بنزین گاز. коробка передачаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон камдӣ ва расход надорад. 4 баллон пачка, аккумулятор нав, ҳуҷҷатҳои солона дорад. утилизатсия дорад. чашкош умуман даридагӣ варид кардагӣ нестай. мошин пусидагӣ умуман надорад. мошина айнол мотор кардагиян, як даст гаштагия. хулоса мошин 100% ба усто биёяд. харидор касе ки харидор боша ба усто биёяд, проверка кунад мошина. мошина касе бигира раҳмат мега соҳиби мошин гуфтааст. ва мошин қарор дорад дар ноҳияи восе. нарша 34000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаро лайкро бунед ва дар комментар ҳатман мошине мехозед ки тоно номша бинависед. мо ҳам номи мошинаро наворҳоша бисёртар мекунем. ماشین البته ما بردار Opel Astra F می باشد که در کزوف خجیبه قرار دارد. سال بارش 1997 объем мотор 1.6 سوزش ورش بنزین. коробка передачаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон камдӣ ва расход надорад. баллонош 60%, ходовой 100%. ҳама ҷои мошин 100%. мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нарша 40000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. мошин алиш намешавад, толка сум. касоне ки ба пул харидор боше, марҳамат рақамҳоро занг бизанед. нарша 40000 сомонӣ гуфтааст, боз савдоам мешавад. харидорро занг бизанед. бихаренша.